ассалому алайкум тамошобинони канали Хати Сиёҳ. рӯзе ҳазрати Муҳаммад дар Макка буд. Ногаҳон Ҷабраил ба наздаш омад ва гуфт: ай Муҳаммад, ман як назар ба сӯи дузах кардам. нисфи уммати ту дар дузах месӯхтанд. вақте ин суханҳоро Муҳаммад шунид, ба сӯи кӯҳҳои Макка давида рафт. саҳобаҳо шитоб карданд, аммо оро наёфтанд. 4 рӯз ҳазрати Муҳаммадро кофтанд, вале аз ӯ хабаре набуд. ҳобаҳо ба назди чӯпоне расиданд. он чӯпон сараш хам буд ва гӯсфандбонӣ мекард. пурсиданд: ай чӯпон, Муҳаммадро надидӣ? гуфт: на, ман Муҳаммадро намешиносам. саҳобаҳо гуфтанд: ай чӯпон, барои чӣ дар ин ҷоӣ? гуфт: 4 рӯз аст ки гӯсфандони ман аз ҷои худ ҳаракат накардаанд. ман ҳам дар ин муддат обу нон нахӯрдаам. саҳобаҳо гуфтанд: барои чӣ ҳаракат намекунанд? чӯпон гуфт: аз ҳамин даруни ғор 4 рӯз аст ки овози гирья меояд. ман ва гӯсфандони ман оби чашм мерезем. вақте саҳобаҳо вориди ғор шуданд, диданд, ки ҳазрати Муҳаммад дар саҷда аст ва гирья мекунад. аллоҳумма ғфири ли уммати, худоё умматони манро гуноҳҳояшонро бубахш. وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا به بدأت ولا